дастурамали қабули кӯдакон ба синфи якуми муассисаҳои давлатии таълимии шаҳри Душанбе ба тариқи барномаи Е-дониш. Барои дастрас намудани барномаи электронии Е-дониш аз браузери Дилхо ба Google ва ё Safari ворид шуда, дар сатри ҷустуҷӯ бо ҳарфҳои лотинӣ калимаи Е-донишро навишта, тугмачаи ҷустуҷӯро пахш намоед. дар саҳифаи асосӣ ба синфи 1 пахш кунед. тугмачаи ба қайдгирӣ намоён мешавад, онро пахш намоед. ҳангоми пахш намудан, пурсишнома бо сатри холӣ пайдо мешавад. рақамҳои мобилии худро ворид намуда, интизори SMS паёмак шавед. рамзи 4рақамаро дар сатри холӣ ворид намуда, тугмачаи тасдиқ карданро пахш намоед. бо созишнома шинос шуда, дар сурати зид набудан, тугмачаи ба пешро пахш намоед. дар ин сурат ба шумо 3 зина барои пур кардани маълумотҳо дастрас мешавад. маълумот дар бораи аризадиҳанда, маълумот дар бораи фарзандони аризадиҳанда, маълумот дар бораи мактабҳои миёна аз рӯи минтақаи фарогирӣ. маълумот дар бораи аризадиҳанда: муносибати худро бо хонанда интихоб намоед. падар, модар ё шахсе ки онҳоро иваз мекунанд. номияро интихоб намоед. насаб, ном ва номи падари худро нависед. ҷинсро интихоб намоед. рақами шиносномаи худро дарҷ кунед. ҳангоми интихоб намудани ноҳия, суроғаҳои ба ноҳия дахлдор пешниҳод мешаванд. суроғаи истиқоматии худро интихоб намоед. рақами кӯча ва хонаро пур намоед. дар равзанаи мазкур шиносномаи худро борбардорӣ кунед. файлҳои дар шакли PNG, JPEG ва PDF қабул карда мешаванд. дар қадами аввал тарафи пеши шиносномаро дуруст расм гиред. дар қадами дуюм тарафи паси шиносномаро дуруст расм гиред. пас аз маълумотҳои худро пур кардан, тугмачаи ба пешро пахш намоед. маълумот дар бораи фарзандони аризадиҳанда. дар ин қисмат маълумоти фарзанди худро пур кунед. насаб, ном, номи падар, санаи таваллуд, ҷинс, миллат, рақами шаҳодатномаи таваллуд, забони таълим. дар равзанаи мазкур шаҳодатномаи фарзандатонро дуруст расм гирифта борбардорӣ намоед. тугмачаи ба пешро пахш намоед. маълумот дар бораи мактабҳои миёна аз рӯи минтақаи фарогирӣ. мактаби миёнаро интихоб намоед. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ. муассисаҳои типи нав. ҳар як муассиса минтақаи фарогирии худро дорад. ба шумо муассисаҳои дастрас мешаванд, ки аз рӯи фарогирӣ ба суроғаи зисти шумо муносибанд. шумо метавонед яке аз онҳоро интихоб намоед. барои шумо равзанаи зерин дастрас мешавад. тасдиқ кунед, ки маълумоти пуркардаи шумо дуруст мебошад. ҳангоми нодуруст пур кардани маълумот, аризаи шумо бекор карда мешавад. сабтро пахш намоед. аризаи шумо коркард шуда истодааст. SMS паёмакро интизор шавед.